Ассалому алайкум. Хабари нав, хай, худтон медонед, хай, ман киюм, медонистагиё, хай, медонад, намедонистагиё, давсемсе. Короче, ин ответ гуфти гапо, ки савол ҳамаш дар акайшон дахл дорад, Шаҳбозда. Короче, акайшон, ҳатман ба фикри видеоро мебинӣ, шумо дар ютуб бозиш мепартом. Баъд, короче, мухлисот, хай, дар сайти ман бисёри батай, барои чи ки худат медонӣ, сайти ман бидро, давсенси официал пейҷ бизан, як бор бин чӣ хелай. Короче, сусу ҳами бисёрш мара бисёрш мегӯянд, ки, короче, хай, чизои хита, суратҳои хита бисёр, ҳами полный репои хита, хай, дар сайти ман ҳастайда. Бисёрш мегӯянд, шонависити сусу, хай, мегӯянд, мегӯм, охи, шумо нестам. Хай, короче, ҳамаш хоҳиш карданд, ки ҳами сайтут маҳкам шудагиай. Хай, якумш, дар видеое ки мекунӣ, сабаб ша бугӯ, ки маҳкам карда ҳамира. Як дуюмуш, хай, барои чӣ маҳкам кардаган медонам, ки, хай, душманоя, лекин мақсад, ки маҳкам кардагишам хотя бы намедонем. Ту видеоҳои бегуна напартоӣ, ки шал биёяд, ки мақсад маҳкам кунад. Хай, майли, ӯ, короче, видеоҳои кӯҳна, репои кӯҳнае, ки мисол хондагӣ дар ӯ партофта будӣ, на ошиқбача, на ғарибачаи ошиқ, хай, ишқи ҳозира, ҳамаша, короче, дар сайтат парту гуфтанд. Бисёр хоҳиш карданд, най, ман хабара, хай, бирасон гуфтанд. Ҳамира парту, акай, иншолло, бо ба фоиди хитай бо гуфти гапо, ки сайт дадам хехе кор мекунада. Короче, бо дальше чӣ гуфтанем? Ну, ҳама саломат бошен, хай, дар паноҳи худо бошен. Некем ҳами суханои мухлиста, акаи Шонмс, акаи Шаҳбоз, ҳатман фаромӯш накун, видеоҳое ки дар ӯ клип лип доштӣ, ними репое ки хондагӣ будӣ, ҳамаша дар ҳами чиз Шонмс лайф да парто. Баъд як чиз дига, агар бисёриҳо маро пурсиданд, лайф чӣ маъне дорад, Шонмс лайф. Боқимонда ҳама дар паноҳи худо бошед. Репои нава ждать кунем, ба наздикӣ мебирояд, бо фити дига Шонмс қатъӣ мешавад. Ждать кунем фақат.